من کی پوش زای سالگی تایوتا چای ارزانه پرادو نرخ اپتوی کدمه نگاه کنید بردارو تایوتا لند کروزر پرادو سال 2009 ماشینچه خلیجی دبی که تنیروفکا اوجتای سالونه کتی نرخی بهترین نرخی خاکسیو 119,000 сом бардажону успет кунед шу қаду қоматша нигоҳ кунед краскошам бисёр хушрак аст срочни мефрухтам барои ҳамин канали мо 119,000 монем барои подписчикои авто дубай теже кузуфакош тозак балоно жарулати хуб нигоҳ кунед бародаро даже моика ҳам кардаги нестем Land Cruiser Prado мотораш бошад агар 4 яъне 4 цилиндра мотори 2.7 50% тонировка салони лата салонаш сиёҳ холодильник дорад сеюм қатораш ҳам ҳаст сиденёш мошинча бад нест бардаро нархи беҳтарин аст нархи беҳтарин бо медони чӣ бардаро номерои гарени фасон дорад номерошам падарка гуфта истода мегӯяд чӣ то мефурад аз номи канали мо гап мезанед 4 та якхела номер дорад бардаро ина коробка автомат автомат механикам дорад ду ҳафто бисёр монитори андроид рулоша бинед мебени рул и полный сплошной мебени бас кожаш уманеса инҷаш бояд кожа шад бардаро кожа патяшка мекунед тамом пробегаша ҳозир мебинем 178,000 километр пробег доштааст гази евро 4 ҳам доштааст бардаро марҳамат боварӣ дорам ки мошинча ҷошва мебардорад ҳамхеле спет кунед шумо фақат хеле нархно танҳо дар канали мо авто дубай теҷе хеле аст бардарҷонои ман марҳамат срочни аст лайка бай бародарҷонои ман марҳамат дӯстдорони Daewoo Nexia аст дӯстдорони Nexia бардаро ина нигоҳ кунед ани Nexia мо корейский да солаш 2000 хариб мегӯям 1996 сол тонировкаша 2 рӯз пеш гузаронда гирифтан солона ҳуҷҷатош 5 моҳи дигар ҳолаташ беҳтарин мотор 1.6 инжектор аст бардаро нархаша бинед 35,000 гуфта истода гирифтан бардаро барои шумо 35 не 29,000 сом срочни охири нарх лекин мошинчаш тозак бардаро кузуфа нигоҳ кунед хеле мошина уже редка аст уже кам мондаги балоношам нав 4 калпакчои хушрукати марҳамат 29,000 сом мегӯяд ҳайката гашта мегирифташан тонировкаи солона тоаш тонировкаш 5-6,000 сом мешад ҳолати салончош бардаро марҳамат чороина электропакет ана рулчоша нигоҳ кунед чӣ хел аст 526,000 ним миллион пробег дорад ина меқа мешад оригинал пробегошон бардаро ҳозир Opel Astra G Opel мисол солои 95-98 мебинид 200,000 гаштаги BMW 2015 мебинид 200,000 гаштаги шумо ягон фарқат менед бардаро ё дуруға ками камаш ним миллион зиёд ин ҳам ҳоли бо ками камаш бардаро агар не 1 миллион 1.5 миллион гаштаги аст мисол мошинои солои то 2010 ҳолати салончош на коробка механика кондитсионер ҳам доштааст хушрак дастнаки мошинчаш офарин хеле бародаро ки мошинчашон хушру нигоҳ мекунанд чӣ хел аст бародарҷонон марҳамат ба дӯстдорони Daewoo Nexia ҳатман равон бекунед бардаро ташаккури зиёд дар зандаҷони фикротон несед лайка фаромӯш накунед ба канали мо обуна шавед бай бародарҷонои ман марҳамат дӯстдорони Opel Astra FK кузуфи универсал караван нигоҳ кунед як бародари мо подписчиком ҳамҷа караванчо овардааст ҳолаташ беҳтарин солаш 2007 переходка рестайлинг аст мотор 1.6 ами 1.6 простой мешинад ино бардаро баъд 1.6 16 дорад редкаш ҳолати мошинчашон хушрӯ ба саволу ҷавобаш аст ягонҷои задагӣ пусидагӣ буридагӣ варидкардагӣ надорад 4 чашкаш бардаро ҳамаш хушрӯак ҷошба истодагӣ аст бай аст ҳолаташ бардаро нархша 45,000 сомон гуфта истодам барои шумо 39,000 сомон срочни успет кунед нархи беҳтарин бардарози инам бисёр қимат шудагиам бо тозаош бо вабша қимат хуб ҳолаташ хушрӯ поворотникчош бо зардаг будааст салона тамошо мекунем бардаро туманкачош будааст дискачои рамашка балонош дар ҳолати хуб кузуфакош тозак аст ҳозир мебинем саломаш тигр будааст ҳаст харидоро бардаро марҳамат бисёр мепурсед наки караван ин FK бардаро аз Astra G мулоим мерад аз Astra Ashka мулоим мерад баъд кушод аст аз Astra G аз Astra Ashka дарунаш кушод аст бардаро одамое ки бор мекашанд медонанд ҳолати салончош бардаро марҳамат пешашон тамошо мекунем коробка механика гази евро 4 простой мешад ноба кондитсионер ҳам дорад салончош торпедачош хушрӯак пробег 367,000 километр агар ягон кас ба пробегаш интересни бошад агар марҳамат бардаро ина ҳозир як бор ҳай мекунем бардаро барои ки ахилои фақат мошини қимата ҳай мекунем ака мегӯянд ина ҳатман як бор ҳай мекунем бо ҳай када ашшониша шумо ба гап мезанед история мебинем видеоша тамошо кунем чӣ хел аст бардарҷонон марҳамат срочни нархи беҳтарин